Афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳо дар барномаи «Хоби ширин» барои бачаҳои азизу ширин аз Радиои Тоҷикистон. Хоби ширин, эй писар, эй шӯхи ман, Алла гӯям, Алла гӯям, онаки гурӯҳи ман. Хоби ширин, хоби ширин. Хурдтаракони азиз, ҳоло шумо қисми дуюми афсонаи «Се дурӯғе, ки ҳар кадомаш 40 дурӯғ дорадро» аз мавҷи Радиои Тоҷикистон мешунавед. Ба хона омадаму дидам, ки хурӯсамон бо модарам ҷангу ҷанҷол карда, тамоми 10 000 дарахти рӯи ҳавлиамонро арра карда, дар болои бом каппа карда баромада рафтааст. Ман омадам, ки ба шумо арз кунам. Дарбонҳотон намонданд. Маҷбур шудам, ки бо оби дидаи ҳазор қатор гашта равам. Он қадар оби дида рехтам, ки замину замонро обзер карду баҳри Ҳазар пайдо шуд. Мири Сарвода сухани калро бурида ба вай гуфт: «Эй, ту аввал ба мо номаи мири Қаратоғро бидеҳ, то бидонем, чӣ гап навишта фиристодааст он ҳамсояи мо». Кал: «Нома дар даруни сари мо», гуфту нақли саргузашти аҷибу ғариби худро давом дод. Мани хушбахти бесаодат аз дарбори олӣ баргашта, ба кофту кови чоруқу хурӯс баромадам. Як ҳамсояи мо хабар дод, ки хурӯси мо ба як тӯқумдӯз шогирд истода хостааст, ки барои хари модарам як тӯқум дӯхта диҳад. Бо ҳамин мақсад аз хонаи мо ғайб задааст. Ман дубора ба хона рафтам, ки модарам аз пашми моҳӣ ресмон мересад. Ҳикояти ғайб задани хурӯсро аз модарам пурсида, миёнамро бо ресмони пашми моҳӣ аз ҳафт ҷояш баста, аз шохи лӯбиё як асои дароз бурида, баъд боз ба роҳ баромадам. Шаҳр ба шаҳру саҳро ба саҳро гашта, он хурӯси ваъдахилофро кофту ков кардам. Қаршию Дарвоз, Ғузору Бухор, ҳама ҷоро дида баромадам. Оқибат ба диёри Санггирак расида, хурӯсро дар хонаи соҳиббой ёфтам, ки барои хари ин бои гарданшах тӯқум медӯхт. Ҳарчанд илтимос кардам, соҳиббой хурӯсро ҷавоб надод. Ҳарчанд давутоз кардам, додам ба ҷое нарасид. Як рӯз худи хурӯс як ҷуволдӯз оварда ба ман доду гуфт, ки баъди чанд рӯз як тӯқум дӯхта ба хона мебарад. Хурсанд шуда ба хона баргаштам. Солу моҳҳо мегузашту ҳафтаҳо охир мешуданд. Ҳамин қадар роҳ гаштам, ки таги чоруқҳоям ғирбол шуду нӯги асоям сӯзан шуд. Бо ҳазор машаққат ниҳоят ба хона расидам, ки модарам ҳам набуд. Ҳайрону ҳаросон шуда ба кофту кови модарам баромадам. Дашту саҳроҳо тай кардаму дараки модарамро дар ҳеҷ ҷо наёфтам. Ба кӯҳҳои Саратоғу Қаратоғ баромада назар кардам, дар ҳеҷ ҷо надидам. Бо фикру андешаҳои бисёре ба лаби дарёи Қаратоғ фаромада, ҷуволдӯзро ба замин халонда, ба болои ҷуволдӯз баромада назар кардам, ки модарам дар лаби дарёи Ҷирчиқ ҷомашӯӣ карда истодааст. Чанд кӯҳу пуштаро гузашта, охир ба назди модарам расидам. Вақте ки модарам маро дид, гуфт: «Бачаҷонам, ҳамин ки ту рафтӣ, зиқ шуда ман ба ин ҷо баромада омадам. 3 сола хизмати Худойбердиро ба гардан гирифтам. 2 солаш буд шуду як соли дигараш монд. Ҳамин як сол ҳам буд шавад, баъд ман ба хона меравам, писарҷонам». Ман аз назди вай баргаштам. Ҳаво бисёр гарм буд. Ташнагӣ маро бетоқат мекард. Бо ҳазор машаққат ба лаби дарё расидам, ки об ях кардааст. Чизе наёфтам, ки яхро шиканам. Сарамро бурида ба ях задан гирифтаму яхро шикаста об нӯшидам. Вақте ки ба роҳ баромадам, бачагон маро дида: «Одами бекалла, одами бекалла», гуфта ба ман механдиданд. Дар ҳақиқат ҳам баргашта назар кунам, калламро партофта омадам. Баргашта ба лаби дарё рафтам, ки ҷуволдӯз аз ман қаҳр карда рафтаасту каллаам мунтазири ман аст. Ман калламро боз ба ҷояш монда, ба назди модарам рафтам. Дар ин миён соли сеюм ҳам тамом шудасту модарам аз Худойбердибой ҳақ талаб кунад. Бой аз кӯчаи инсоф нагузаштагӣ модарамро зада куштааст. Ман ба дарбори олӣ омадам, ки арз кунам. Дарбонҳо бошад дашном доданд. Ман маҷбур шудам, ки гашта равам, гуфт кали айёр ва сарашро хам кард. Мир боз такрор карда пурсид, ки мири Қаратоғ чӣ номае барои ӯ фиристодааст. Ҷаноби олӣ, сар кард кал, вақте ки дарбонони шумо маро дашном дода аз ин ҷо пеш карданд, барои хунпулии модарамро ситонидан ба назди Худойбердибой рафтам. Бойро ба қозихона кашидам. Қозӣ бошад аз бой ба хунпулии модарам фақат як хар ситонида дод, ки хар тӯқум надошт. Ман боз тӯқум даъво карда ба қозӣ арз кардам. Бой барои он ки аз ман халос шавад, як зини чӯбини қоқ оварда дод. Зинро ба пушти лучи хар зада, савор шуда, ба ҷониби хона расипор шудам. Вақте ки аз қишлоқи Бартанг мегузаштам, Султонбой ном дӯстам ба ман хабар дод, ки пушти хар маҷрӯҳ шудааст, ва як дона чормағз дода фармуд, ки сӯхта ба пушти хар молам. Ман ҳамин тавр ҳам кардам. Вақте ки ба талоқи Марзич расидам, дар пушти харам ду дарахт чормағз рӯида, ҳосил андохта, чормағзҳо пухта рехтан гирифтанд. Ман харро ба яке аз сангҳои калони талоқи Марзич баста, ҳамин қадар қулӯқ пардохтам, ки аз болои дарахт на қулӯқ фаромаду на чормағз афтид. Оқибат ба болои чормағз баромадам, ки як дашти васеъ будаасту як ҷӯйи об ҷорӣ. Фурсати муносибро аз даст надода, тарбуз коридам. Дар муддати чанд рӯз тарбуз сабзида, ҳосилаш пухт. Ман як тарбузи пухтагии калонро кандаму ба сояи яке аз шохҳои чормағз гузашта нишастам ва тарбузро кушта хӯрданӣ будам, ки кордам ба даруни тарбуз афтода рафт. Хостам, ки кордро гирам, худам ҳам ба даруни тарбуз даромада рафтам. Вақте ки ман кордро ҷустуҷӯ мекардам, Ашӯрбобо ном марде дучор омад. Аз вай дараки кордро пурсидам. Гуфт: «Ман 10 гову панҷ хару 40 бузу гӯсфандро гум карда намеёбаму ту як кордакатро чӣ хел меёбӣ?» Оқибат ба сад азоб аз даруни тарбуз баромада, ба дарбори олӣ омадам, ки арз кунам, лекин дарбонҳоятон намонданд, гуфт калли айёр ва сарашро хам кард. Духтари мир, ки дар пушти дар гӯш карда истода буд, дарро кушода, ба падараш таъзим карда гуфт: «Падарҷон, тақдири ман ба ҳамин калбача будааст. Он чӣ ман мехостам, ӯ ба тамом гуфт: се дурӯғе, ки ҳар кадомаш 40 дурӯғ дошт». Қози калон ақди духтарро ба калли айёр баст. Калли айёр дар қишлоқи Саратоғ қалъае бино карда. Бо духтари нозанини мир зиндагӣ сар карду ба муроду мақсадаш расид. Шумо ҳам, азизони дил, ба муроду мақсадатон бирасед. Хайр, чӣ хел, афсона ба шумо маъқул шуд? Фикр мекунам, ки бароятон маъқул шуд. Бар якояки шумо, ширинакони бибӣ, хоби хуш хоҳонам. Бо шумо будам бибии афсонагӯятон Бароҳатбону. Хоби хуш. Аллагӯям, аллагӯям, мурғаки рангин парад. Афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳо дар барномаи «Хоби ширин» барои бачаҳои азизу ширин аз Радиои Тоҷикистон. Хобатон ширин барад.